тибқи гузориши як манбаи мутамад ба нақл аз як бозаргон азирӯз дар шаҳри урумчии чин маросими мубодилаи коло байни тоҷикистону чин бо пули миллии ин ду кишвар сомонӣ ва юҳан ба таври расмӣ оғоз шудааст бар тибқи ин қарордод аз ин баъд тоҷирони тоҷик метавонанд бидуни доллар аз чин тавассути юани чинӣ маҳсулоти коло харидорӣ кунанд ин қарордод дар муриди мубодилаи коло ва маҳсулот бо сомонию тоҷикӣ ва юҳани чини сеюми сентябри соли ҷорӣ ба имзо расида буд бонки миллии тоҷикистон қаблан гуфта буд бо ҳадафи ҷилавгирӣ аз таварруми пули сомонӣ дар баробари доллар роҳеро барои мубодилаи коло бидуни доллар эҷод хоҳад кард мубодилаи коло миёни тоҷикистону чин бо усули мубодилаи арзии миёни бонкҳо дар як муддати таъиншуда сурат мегирад ва тоҷикистон дар назар дорад барои ин кор аз чин то як миллиард юан чинӣ пул дарёфт кунада муомилоти пулӣ бо арзи кишвари сармоягузор своп дар иқтисоди ҷаҳонӣ падидаи таҷрибашудае аст чин қаблан низ бо даҳо кишвари дигар низ чунин ҳамкориҳо сурат додааст ва теъдоде аз кишварҳои мухталифи дунё аз ин равиш истиқбол карданд юани чини аз ҷанбаи истифода дар муомилоти тиҷориву молии ҷаҳон пас аз пули фонти инглисӣ дар мақоми чаҳорум ҷой гирифта се дарсади муомилаи ҷаҳониро ташкил медиҳад вале бисёреа коршиносони иқтисодӣ ба муносибати ҳасанаи чин бо тоҷикистон хушбин нестанд чун дар ивази баъзе аз муомилотҳои ҳангуфти муқаддам бо чин тоҷикистон маҷбур шудааст баъзе аз замини дар ихтиёрдоштааш ва конҳои маъданои қиматбаҳоро дар ихтиёри чин гузорад